Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Мо бо роддом омадем ва бетсежеда омадем. Прививка гуфтагӣ ҳастанд. Барои ҳамин саҳар кати рости гап саҳар кати соати 10 шуд омадем ва ждат кардан дар кор. Барои ҳамин истодием берунда офтобак даст ҳалмона гирифтам. Очам ино кати омада будемо ва очам бояд ки ва ҷавоби анализои сиёвуша мегиранд, якбора рафта пур мекунанд картичкашаю, баъд вай мекунанд. Баъд тамом. Барои ҳамин очамшон больница мемуда, моям омаде якбора ба гуфтем хони момош мерем. Очамшон рафтам, гуфтанд дер нашавад бо вай чӣ мегӯянд духтур бошад набошад гуфта, барои ҳамин хотир вай кардем. Мо чӣ мегӯянд очам ино ҳозир рафтанд, камтар шидем ки наомаданд духтур, баъд рафтанд. Ман ҳамихел дӯстони азиз берун офтобаки хушрӯ салмоно гирифта офтоб дароз истодам ки якдам шидам гӯем вай нашуд. Дида вай якта розаи зард чӣ хел хушрӯ. Ман ҳамихел ман ҳамин таваллудхонаи шаҳри Бӯстон ҳама ҷо гулкорӣ кардагӣ хушрӯ. Мами телефон мульти гуфтеса сиёвуш хони момошда интернет неста. Дӯстони азиз банкҳои момоша бинед, мо хони момош уже омадем, обед шуд, то мо сиёвуша больница бурда вай кардем, коғазоша пур кардем, вай салмона бетсажаша гирифтем, баъд омадем. Ана банкҳои момоша бинед, банкҳои бодрингошон ҳамаша хушрӯ махкам карда. Инҷа 15 та ё ча? 12 шуд тамом. Чияй вай сиёвуш? Агутсияй? Мехри? Кушон момошятша? Ҳозир момошятша барои ту мекушояна? Вай оби хунук кати кадаген вай шамоча? Ҳа сиёвуш? Чияй ваяш? Ваяш чияй? Чеснок? Чеснок гукани? Тамом шуд? Якта доштая вай? Агутси доштая ваяша? Кани ҳисоб ку чанда ҳай? Ҳисобаш кун кани 1 2 3. Тамом шуд? Набардор вай нашикани монша. Монша мана дӯстони азиз бодрингои момош. Вай худои мани бир илтимос накун бас сиёвуш хе беруна бикани ози дадаш мебиён. На ҳам мошини дадаш омадеста. Дӯстони азиз чӣ харе ки мебинед, мо аллакай хона омадагӣ ҳастем ва инҷа очам кати якта мурғ гирифтем, гуфтем бегоҳи рӯзда духовкада мепазем, ҳамхел мешинем мехӯрем. Гуфтем ки лекин якта мурғ гирифтем ки ҳамхел замороженӣ ва то ҳол вообще об шудагӣ неста, ҳатто ях истода яхош хушрӯ об наштаг. Баъд очам гуфтанд ки хай гирифта барен пагоҳ обед мекунем. Пагоҳ очам бозор меран ва ай бозор мебиён обед тайёр ҳаста. ҷо либосҳои ай тавора ай стирка гирифтам офтоб кунам, стиркаи монда рафта будем. Ва инҷида бо очам якта вай очам дута курпача кардагӣ буданд. Солои ҳамон вай гӯем ман ин вай парча ҳай мегӯянд чӣ мегӯяндша ина ай сандуқшон гирифтагӣ ҳастанд очам. Вай дута курпача кардагӣ буданд. мана як ранги ҳамин барин, мана якта размери майдача гӯем барои ҳамин кӯдако. Ман ҳамихел ҳаста ин беҳад хушрӯ ҳаста ҳамихел ки якта вай дор чӣ мегӯяндша
короче манам бай бахмал мегӯям чӣ мегӯям ҳам хеле дор будак фиолетовӣ буд ай нилуфар пахта карда будан хушрӯ неки инаш дахонашон ҳам хел бепахта мондагӣ астай ва вай карда буданд ҳам хел дута карда буданд ба ният якташа пахта кардан якташ истода буд ва имрӯз гуфтанд ки чанд рӯз аст ки вай мегӯн ки якта курпачакрум таги коляскада то ки вай ғафсак бошад гуфта болошда умуман гуфта якта ҳамон фиолетови доштем мо ай Россия шавҳарам вай Россия бурда бугашта оварда будем барое ки беҳад манда маъқул буд хушрӯ буд даҳами хона буд рости гап намедонам ки куҷо шуда ҳама ҷоя кофта буромадам ҳами баъди Салмон оварда хонада гуфтам ки ҳамун курпачаша партомуша тагашта нағзай масалан ягон рӯи гилемдам курпача мепартои мехобониша ягон масла пасла карданда ҳама ҷоя мекобам нестайда вай курпача намедонам вай курпачаи куҷо монда бошам хонаи очам шундам нест ё ягон ҷо бурда бошам шаб умуман ба ёдам нест ки ҳамун курпачаи вай детский куҷо шуда бошад мане хеле буд мане хеле ранг будак вай мане хеле буд нест ҳавай ҳама ҷоя кофта буромадам нестай анам хеле дӯстон ази ба очамсан ки биё ман ҳамин ҳастай хонада пахта кунамша дӯзамша вай мешад таги Салмонда мепартоен гуфта анами хеле дӯстони азиз ман ҳоли комментарияҳои умуман находам сари видеои мондаму рафтум вай кардем рости гап фикр кардем ки тез мешем мерем хона ки лекин афсӯс ки дери бад шуд беҳад вай шуд чӣ мегӯянд беҳад дер бсж дер кардем мо ҳамқадar хай умуман гӯем хеле кӯдако кӯчада кӯдако нилуфару сиёвуш берун мо гулят мерем гуфтам хай майлаш равен ҳоли ҳаво камтар нағзай баъд уже камтар ҳаво хунук шуд дига кӯчаам буромада намешад шумо нилуфар имрӯз нилуфар мегӯяд ки ман дар ҳавай касркада тема ҳавай дахӯрам инҷа камтар картошка сирх кардистам ва инҷа ин обед мо якта мурғ гирифтем неки то ҳол об нашудаи хушрӯ ях барои ҳавай гуфтам ихе аймён бута кунамша ва мариноват карда монамша пагоҳ обедда да тафтон мепаземша ҳози ман вай тайёр карда шавамша бо ҳатман нишон медиҳам дӯстони азиз инҷа бинед ман чӣ аҳвол кардам мана чӣ хеле ки мебинед ман мурға мариноват кардам ози болошта як салафанам мемонаму яхтанда мемонам чӯ ки то ки мулоим истад вай майонез молидам шава ва ҳамин приправаи бисёри шавай карда пуштататор инҷа саат 9 шаб шуда ҳолам ино хоб меистам ҷа биё охи ман гирамша ман нагирифтамша пуштататор халтида ҳамин вай майонезу вай кадамша чӣ мегӯянд приправа тамом ҳозир мехоҳам ҳамон очам болгариву чеснокам хеле чизо майда реза карда будам мехоҳам дар дырнашам андозам ҳамаша омехта карда болошта салафан карда мемонам пагоҳ баъд дар тафтон вай пакетда андохта мемонем шуна анам хеле дӯстони азиз якбора ман хайру хуш кунам инҷоҳо ҷамъ кунам якбор порядок кунам кӯдакои светшона куштум то ки оромона дар вай кроваткаошон вай мультик тамошо кунанд барое ки то ҳозира дод вой парупариву вай кунӣ буд Салмон каме хапай гуфта барои мехестам тез инҷоҳо ҷамъ кунам мана хапай гуфтам овозашо бинанд дӯстони азиз хайр дӯстони азиз дар паноҳи худо бошен ҳамеша худатонро эҳтиёт кунен раҳмат ки видеоҳои моро тамошо мекунен лайк мемонен ва обуна мешен хайр дар паноҳи худо бошен